Салом алейкум. Шумо дар канали Таҷикистан Music Emerson хаки кагна аки баром берӯз мешиносенша Абдурозиқа ки дар муддати як рӯз 20153 подписчи гирифт. И рекорди Тоҷикистона хай барои Тоҷикистон ин набуди ки то ҳозир набуд рости гап ма дро мардум вақти баром гуфт ки подписатсия кардин ама марадин ҳама каресан ки ма борам ки дар муддати як рӯз 20000 мегирад. Хай ма расчёти 10000 доштум, 10000 не ки 20000 рости гап надоштум. Баъд ҳамин дидум гуфтум ма подлица кардам, гуфтум ки ма подлица намекунам, гуфтум ждат кунам ча меша. Рости гап ма подлица накардам. Баъдам дидум шаб саҳар хес медум 26000 гузашта. Гуфтум молодец, гуфтум не хай ки ин заҳматое ки и бача буд дар интернет ама дар инстаграм медонӣ ки дар инстаграм хайпиш гузаштагӣ буд, не ки барон овар бо хайпу шакар ин бачаро ки овар ки фаҳмид страницашуй карда. Страницаро худ уй карда ё ки худаш уй кард. Салом алейкум ака Мансур Африка. Чихел ака Мансур қайд кардан ҳам ози гуфтаст ки хеле буд интернет да буд ам фақат байдош мехонд хай чихел овардемаш ака Мансур оташ якам я дудара рӯй кардем ака Мансур дудара рӯй. Ма дидам видеои шуда пахш накӣ рӯза. Хона ё да як рӯз як бор маршрут мера уазик як рӯз як бор мера як бор мия ду бор успед накарди пагам мера. Дудара рӯй кардем дар бораш як барнома кардам. Мақсад оташа гуфтем ки ам хеле акам хеле дастгирӣ мекунем. Акмо ягон миллионер нестем, не ки чени доштагӣ он имконият дорем. Мақсад на пеш хеле омадем ка ам хеле бародаро ҳастанд ки мақсад дар респектан акоам. Ба гуфтан ки хай беставали. Баъд бурдемаш да Хуҷанд клиника дорем. Луқмони Ҳаким клиникамон реклама кардам. Бурдем полни исследоватиш кардем. Ҳама ҷоша нуки нохунаш стар кард, то нуки сарша ҳама ҷоша дем МРТ ки тавобатш буда бояд 40 см 50 см қаддиш мехеста яка организмш чени 8 сола. Бурдемаш оташ да хан назар рӯй кем тоштам харид агар имконият шава агар биган тавобат мешав мумкин ки олмонш рӯй кунем ака. Мақсад ҳамиё ҳам хишидестанд мо ҳам имкониятҳоро дорем сум наметем барои кем бисёр хидмонам. Барои ҳамқа оташа телефон кардам ака. Гуфт хидат биё. Ма гане ку ами оз ямон кас бигам ки биё 84 мара. Ма дидам охо амирӯз чӣ камади? Ки 84 бигам ара биё зурм ябрам. Гуфтам ман мерам. Рафтам Панҷакин. Хуҷанд хоб кардам, барои ки маршрутош намош успед нагирам. Пагаш омадам ай Панҷакин аёташ доша гирифтем барномаш аст. Гирифтем ба ам до аёташ овардемаш на страничка шурӯъ кардем. Дидем акад поделиться накарда. Он накад 30000 мешид. Не 30000 намешад. 30000 ҳамирӯз мешав уже худаш бе поделиться. Мада када поделиться кун 100000 шуд ки ва поделиться ки 100000 ра. Зинда бош. Ба нашуд ами гуфтани будам ки ҳозир ами як овоз омад давай дидим дар страницаш дидим якум дар страница худаш партофти кадиш бахом дуэт суруд карди. Дуэт кардем дуэт як мегуфти чихе идея омад дар сар ками ту дуэта гуфти бояд дуэт кунем кади суруд. Ҳарчи мо бояд акирам темои кавер мекардем ами байдое ки хондагӣ ам ко артисто аз ёд медонашон ҳамвора мехонем записиш мекунем сурудиш мекунем. Баъд ам минусам мондум хидм хондестам ячи гуфтам ам да чӣ байдид медора гуфт васфи ту ватан гуфтам мехоне бидқати васфи ту ватан сарша медром уже хидаш саматёк автоматом уже хидаш дромад рафт. Гуфтам хай чӣ бакине партофтемаш ки уже партофтемаш гуфтам и да инстаграм хидаш наместа биё инстаграмаш бушудем. Гирифтам ҷош да инстаграмаш кардам. Хам шаво ғам метарос гап сони бозӣ мекунам то рӯза ховкина не чӣ хата пеш камера бо одоб гирифта. Абдурозиқ чихе шид ба и акад омад хайна тозира катиши баъд ягон амхуд метан. Чӯ наметан. Ча якум сар ча завтракда? Бучидам. Любой чӣ метан? Хадили киша хадили хона модасоза. Мақсади амонат якай падарашира мо гирифтем овардем хидмон агар наёфтем нахӯрдем идам меовем мехӯрам. Мо орзу мекунем ки PlayStation 4 Pro дошта бошем ки бозӣ я рӯдам хеле то бегара GTA мезанде ки тайёр. Бо аренда карӣ а? Аренда та реклама накарӣ? Аренда сони PlayStation да Абдурозиқ ай хай оли худаш мекунам. Баъд ҳамин нашуд ячи клипа сёмка кардем. Мардум фаҳма ки рӯзои наздик клип дар саҳифаи Авлод Медиа клипи дуэти
барон кати абдурозиқ мебурояд ҳама ҳаштон гуфтани ҳастам ки сарш метем рӯза наздик биё ба як шарт сартем яки шарте ки ӯ сайфаи тане ки ба шарте ки сайфаи мака мо фаҳм ки мардум ҳамин чиза интизора медед чия 100,000 подписчик канали ами авлод медиа шуд клипа мемоне ба ҳамин шарт ба ҳамин шарт ман клипа ба метимта меша агар 100,000 наша клипа наметим наметим де мо просто мо фаҳмем ки мардум ба худам бувар надаша бошум ба брачка бувар не барои як ча мегӯям берӯзон ки мо бояд ки мардума фаҳмем ки ҳамин интизор нестан конечно метонем агар сайфаша силкаша мемонем канали авлод медиа силкаша дар таги мемону видеода дурояд 100,000 подписчика гирифт клипи дует мебурад не ки клипаш може бахон порчаша ман порчаша оли ай сайфаш мегирам мемонам ки кадом суруд меша якди гапи дигам омад гапи конкрет омад ки гуфтиро оварди пул кор кареста чанд пул шуд кор кароли чанд пул кор кардам абдурозӣ хене на тарс гап назои худоя чанд пул кор кардам и ака ма оташ қади гап зам чӣ хеле мардуми кӯҳистон чанд офис зангиш задай баъди мо видео кардан ту чӣ тарзеси гап зад ба зангит задам мо офис чиш гуфтӣ баланд нагу номша нагу хом я офис телефон кард ба ман кавзам гуфт ки биё ҳама мерем хуҷанд консерт мекунем ман гуфтам не акай берӯз қай вай кирга ман намекунам дига а вақташ гуфтам омада вай а вақташ ман ки ҳамақа сол дар интернет будам омада бурда вай консерт кунам натонси баъд ки якас қай мо ваъда кардем гуфтам ба ҳамақа вай шрейтум баргаштам вақте ки дарахта ов дод дарахт мева гирифт ба мевахир бисёр мешавад ям хеле адиҷ гап неста ага ки гудак ман ба худо ақли даку акама ҳайрон мешавам ага ки нигоҳ кардам мардуми кӯҳистон дар лавз боварӣ мондагия да чӣ хеле ки дар шаҳр мондагия мега оташ қадига задестам мега ҳами уже ҳама мара гуфтодаи туи пӯйда берӯзҷон ҳами туё 50% ман фақат ту ба оварда метиҳам ту мана бо ма гуфтам ака илтимос нашуд сумку мара гав назад ма ҳами яки даётон задем дағмон дуо кунем тамом ира мо ҷавоб шай мактабаш гирифтем хидмон рафтем чӣ хеле бо ака берӯз кардед насиб боша клип гап зам мухлисода ки сайфаи авлод медиа 100,000 подписчик шуд клипи мо мебарояд акай берӯзтай мебарояд шуд ина 100,000 ҳами 100,000 шуд ҳамун клипаш мо интизор шуданд 99,999 шуд як подписчик нараса ман агар ман бошам подписатся намекунам ман интизор мешам ки ман ҳеч клип дар дасти ман клипа тамошо кардагим интизор мешам ҳамун одаме ки 100,000 подпис шуд ки ман берӯз занг мезанам ки мансур 100,000 шуд мебиёра флешкара ман клипам мепартом ша баъд аз одамое ки фикр мекунанд ки мега клипа партом мега ма клипа ягонаша coming soon шуда даже намепартам барои чи намепартам coming soon барои coming soon мепартам баҷо сар меша ютуб да мегиранд клипи абдурозиқ вой ман оҷо пур меша не беум мепартам ягон coming soon намеша ҳами 100,000 шуд дар ҳамун канали авлод медиа мебуроя примераш мебуроя ка интизор шудем не ки агар 100,000 нашуд ина берӯз дар пеш ҳамин видео гуфтесам ки приговора хай чӣ мегӯм ман якара против ома ма баъд рости гап ака и гапора нагуфтем за кадрам ман пеш ҳами ака мансура просто як телефонаш кардам не то что барои абдурозиқ барои худам телефонаш кардам гуфтам ака мансур ман як клип дорум доги студиям тамом гуфт брачка ба барои абдурозиқ уже чанд кас гуфт ман гуфтам беам ака мансур занг зам гуфтам ака мансур намешава ки ба ҷои клипи ҳам доғи студия ҳами абдурозиқ қакунем хай панои ма ба худо раҳмат ака гуфтанд ҳамиша мекунем ҳамуша мекунем ҳам бо дарша обод боши ака раҳмати калом мақсад сами ҳами ака барои пешрафти ҳами додар мешава нашод гуфтани ҳам пулмул ака худат медони ёзи вазъият ҳамо рости гап мо барои клип бигем чандта сарпарастора хостем даъват кардан ба хотири худаш ака мо не ки дар кор нест ман фикр мекунам ки ёзи ака иншоалло ки
чон миян оста баъд иншоллоҳ дига пол мехонам томи поми حالا با برندهای فرمات که انتخاب میکنن خدوم اکای بیروز шаш пар форма дорам аш кастум буркам ты чихта да бахда куй да пеш камера хчай хел мегира ол бемая видео тамоно عبدالرازی моно ол дес ты чихта да пеш кам تا ویدیو را ما میمونیم در هاش میمونیم تا آ ما ویدیو بعد نشد همین که عبدالرازی همین پروسه که مردم موزی که در همینجا گفته استن یا چی میگم تا عبدالرازی رو همین سرودی که میخونی کو میتونم کم اکش آواز کنی کم بسیار بشدن کم اکش که هم کدی بیروز همین دو جمله بیروز همونجا شگفت زن که مردم هم چیزا انتظار داشتن ما ویدیوش بخوام پرسه که ممکن آدم نمیشه دیگه نیست همین کم اکش هم بسیار شده کنم اول ما بخونم иншоллоҳ ватан мешава обод зинда бош тоҷикистони озод واسه تو وطن مادر از شوق مخولیم از دیده و دل بهتر امروز تو را داریم اگه ایش فهمیدن اگه پریزن کلیپ چخاله میشه کلیپ با درجه میشه که موجه گفتم فانتزی خشونجه فهمیدن اوجه کلیپ اوجه نصیب باشه خدا رو دوشه 100,000 اجداد داره خیلی جو ما نمیدونم چون اگر اصلا ما را پریگاور نکرد ده پریگاور نیست ای ما پروستا ما میده چه ما میفهمیم که مردم انتظار هم میشه یا نه اگر که 100,000 نشد میگن مردم انتظار نیست اگر 100,000 شد پد پیشکش مرا خزان میزه ساعت 3 شب خزان میزه که محسوب درست های ده بولم میدونم 100,000 را میگم که بزنم برای آفیس آفیس می فلش کنم میده دم می پارتنر کلیپ میبرم میره تمام این یگان گفتن است این پروستا ما فهمیم که مردم ریال کلیپ اجدا داره یا ریال این کم خگا پد شد روزای نزدیک ای کانال اولاد میده که ما سیلکاش در تگ میمونیم کلیپی دویتی بارون کتاب روزیق میبره نه که چه گفتم که سیلکاش هست در پایان 150,000 پادپیش کرد 50,000 گذارن کلیپ تماشا کنین تمام برای کارم خدا نگهدار اما چی گفتن میشه بروزجون گابزن اما چی گفتنی عبدالعزیز گازن یگان چی کلیپ ما را انتظار شوید که اکا همین اینستاگرام عبدالرزیق همین مومنت هم کامرادن بیا یاد میچات کنیم سلام علیکم подписчикои اینستاگرام عبدالرزیق جان اکا منصور جان کلیپ عبدالرزیق با نزدیکی ساب میکنن که ما را پریگاور کرده پریگاور 100,000 подписчик و باید گذاره در اولاد میده در کانال یوتیوب 100,000 شد فلشکه را میبره کلیپ هم میگیره 100,000 نشد کلیپ دما میسه وقتی تماشا میکنم کدام جلانکه تماشا کرده باشه پیش میبره تماشا کنه تمام 100,000 کنه سراز تلفن خود تماشاش کرد باور که اکا منصوری پریگاور خیلی دعوت که آدم را подписать سکنن او подписать سکنید ما باور که اجداد نداشتم سلکه را پرونده اونو سوایب کن подписать سکنن برای کار آمده خدا نگهدارتون خوش آمدین زنده باشید عبدالرزاق